Ақназар Назаров дорандаи нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон аз гӯштини кураш дар Корея соли 2019, нишони тиллои чемпионати кишвар оид ба гӯштини ҷудо соли 2019 вазни 81 кг, нишони нуқраи ҷоми президент оид ба гӯштини ҷудо дар Хуҷанд соли 2019, дорандаи нишони тиллои универсиадаи донишҷӯён дар вазни 81 кг соли сипарӣ гардида. ҷои якум дар фестивали гӯштини миллӣ дар соли 2019, нишони биринҷӣ дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини кураш дар Бухоро соли сипарӣ шуда. ноиб қаҳрамони кишвар оид ба гӯштини ҷудо миёни то 23 солаҳо дар соли 2017, дорандаи ду нишони биринҷӣ ва як нуқраи мусобиқаи гӯштини миллӣ дар соли 2019. бояд бигӯем ки Ақназар Назаров дар ин баробар ҷоизадори як қатор мусобиқаҳои риштаҳои гӯштин, ҷудо, самбо ва гӯштини кураш дар кишвар буда, инчунин иштирокчии гранд-слам ва гран-приҳо аз гӯштини ҷудо мебошад. рӯзи Ақназар Назаров ҳам чун дигар варзишгарон одатан бо машқҳои пагоҳирӯзӣ оғоз мегардад. аммо ба фарқ аз аксар тамринҳои Ақназар ҳамроҳ бо мураббиаш доир мегардад. ҳангоми сабти барнома бароямон маълум гардид, ки қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо тамринҳои пагоҳирӯзии худро дар макони таърихиву сайёҳии Ҳисор, ки макони сайру саёҳати зебоеро мемонад, мегузаронад. мо вобаста ба оне ки чаро маҳз ин макони таърихиро барои тамрин интихоб намудааст, суҳбат доштем ва Ақназар бароямон гуфт, дар аввал ёд аз гузаштагон ва пас он ин ҷо имрӯзҳо фазои мусоиде барои машғул шудан ба тамрини пагоҳирӯзиро дорад. мо 20 дақиқа ҷудо кардем барои давиданат. кӯшиш кун ки пеши поча хати бидавӣ. чун гарм намудани бадан бо давидан ва амалҳои дигар ба анҷом расид, Ақназарро лозим буд амалҳои гӯштингириро бо истифода аз ба истилоҳ резини тамринӣ иҷро намояд. дар ин ҷо ҳам ӯ тамринро аз маслиҳатҳои устодаш оғоз намуд. чизе ки ҳайати эҷодии барномаро дар рафти сабт ба ваҷҳ овард, ин якбора зиёд шудани шумораи нафароне ки ба тамошои мавзеи таърихӣ омада буданд буд. дар ин ҳангом коргардони барнома аз наворбардорон хост ин манзараро ба навор бигиранд. одатан баъд аз тамринҳои пагоҳирӯзӣ Ақназар дар наҳор аз хӯрданиҳои ғизонокиашон баланд истифода мебарад ва ҳар субҳ наҳориро модараш ба ӯ омода менамояд. тамани хӯрокҳои худтон ки аз шумо гӯштин имрӯз насиб боша куҷо да гӯштина, куҷо да гӯштӣ мегирӣ? мин шарихмон дочаҷон ави деҳаи Урьёда гӯштини калона насиб бошад, бояд ҳамонҷо бурем гӯштӣ мегирем. хайли имрӯз гӯштинатон бобарос шавад. раҳмат дочаҷон. тавре зикр гардид, Ақназар имрӯз нақша дорад дар мусобиқаи гӯштингирӣ, ки дар ҷамоати деҳоти ғуриёти шаҳри Ҳисор баргузориаш дар назар аст, иштирок намояд. аз макони зисти қаҳрамони барнома то макони баргузории мусобиқаи гӯштини миллӣ роҳест тӯлонӣ. аз ин рӯ чун ҳарвақта ӯ бо Рустам Бобоев мухлис ва дӯстдори маҳорати гӯштингирияш тасмим дорад ба мусобиқа биравад. чун мо дар роҳ Ақназарро ҳамроҳӣ мекардем, Рустам Бобоев қиссаи ҷолиберо аз саргузашти якҷо сафар карданашон ба мусобиқаҳоро қисса кард.
ҳақназара Россия гусел кардем Новосибирск. як 2-3 рӯз пас занг мезанам, мега ака биёе ки зиқ шидам. Кати устодаш аз Аншоро занг задам, аз Аншо мерем Россия, мега ҳо мерем. аз Аншо дар Ленобод зангш задам, гуфт паспорти маро айхона биёр. Паспорти айхона гирифтам, айхонаш Новосибирск рафтем, гӯштин ай худоро шукр дар оҷа бо чанд натиҷаҳои хуб ба даст овард. пас аз расидан ба макони баргузорӣ мо як муддат аз қаҳрамони барнома дур шудем ва пасон пайдо карданаш бароямон мушкил шуд. бо дурбини наворбардоронамон ҳақназарро аз миёни тамошобинон пайдо кардем ва дар ин дам ровии майдон бо дархости тамошобинон ҳақназарро ба майдон даъват намуд. пас аз баромадан ба майдон гуфтан мумкин аст ки касе назди ӯ наменишаст то гӯштин бигирад. ниҳоятан Раҳматуллобек Фарҳодов ба майдон баромад ва ба қавле пироникор ба ҳардуяшон дуои майдонро доданд. баъд аз лаҳзае ки барои ба бар намудани либосҳои варзишӣ сарф шуд, паҳлавонон ба майдон баромаданд ва аз рӯи мушоҳидаҳои мо қариб ки 40 дақиқа гӯштингирӣ карданд. пас аз оне ки ду партофти ҳақназарро доварон қабул накарданд, дар партофти севум ҳақназарро ғолиб эълон намуданд. аммо ин қарор ба ҳариф писанд наомад. баъд аз мағлуб намудани рақиби аввал, бародари Раҳматуллобек хостори бо ҳақназар ба майдон баромаданро кард ва бо розигии дуҷониба мо шоҳиди як майдондории ҷолиб ҳам шудем, ки давомнокияш наздик ба 1 соат буд. ин навбат ҳам доварон пирӯзиро насиби ҳақназар донистанд, вале боз ҳам рақиб аз ин норозӣ буд ва мегуфт: ман на ба пушт, балки бо паҳлӯ афтодам. баъд аз ду маротиба пирӯзӣ ба даст овардан, тамошобинон аз доварон ва ташкилкунандагони мусобиқа зиёд мехостанд шоҳҷоиза ба номи ҳақназар гузошта шавад. аммо дар навбати аввал ин имконнопазир гардид, зеро дар майдон паҳлавонони сангинвазн ба мисли Шакармаҳмад, Саидҷалол ва Фарёд гӯштин мегирифтанд ва гурӯҳи дигар хостори он буданд ки шоҳҷоиза насиби паҳлавонони сангинвазн шавад. шояд бо сабаби пайдо нагардидани рақибон барои сангинвазнон автомобил ба номи ҳақназар гузошта шуд ва ӯ бо паҳлавони номдори кишвар Хуршед Маҷидов вориди майдон шуд. гӯштин миёни ин ду нафар на он қадар тӯлонӣ кашид. бо сабаби номувофиқ будани яктаки Хуршед ва баҳсҳои тӯлонӣ ҷуфт ҷудо шуд ва шоҳҷоиза насиби касе нагардид. пас аз ба анҷом расидани мусобиқаи мазкур мо имкон пайдо намудем ки дар як гӯшаи қалъаи Ҳисор, ки имрӯзҳо макони сайру сайёҳатро мемонад, вобаста ба корномаи ҳақназар суҳбат ороем ва бояд бигӯем ки бинобар сабаби монеъ нашудан ба вақти тамринии ҳақназар мо кӯшидем суҳбатамон тӯлонӣ набошад. соли гузашта, аниқтараш соли 2019, шумо бо ду тан аз паҳлавонони номдори кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов ва Беҳрӯз Хоҷазода майдондорӣ намудед. ба ақидаи худи шумо аз ҳамин ду рақобате ки доштед, кадомаш бештар шуморо ба мардум муаррифӣ кард? аввал ман бо Ҷаҳонгир Маҷидов озмоӣ кардам дар гӯштини Наврӯзӣ дар шаҳри Ҳисор. пеш аз Ҷаҳонгир Маҷидов ман 3 паҳлавонҳои номдорро шикаст дода будам. ба ман гуфтанд ки агар ки бо Ҷаҳонгир Маҷидов озмоӣ кунед, шоҳҷоиза автомобил мемонед. ман розӣ шудам, гуфтам яъне ин дар ҳамун мусобиқаи ҷашни Наврӯз. ҷашни Наврӯз. баъд мо озмоӣ кардем, шоҳҷоиза мондан автомобил. ман дастболо шудам. баъд аз ҳамон ҷо сар шуда ҳамин корномаи варзиши ман сар шудам. хуб, шумо гуфтед то Ҷаҳонгир шумо 3 паҳлавони дигарро мағлуб кардед. ки буданд ҳамон паҳлавонҳо? як тан паҳлавони Ӯзбекистон буд ва ду та дигараш ҳамин паҳлавонҳои Тоҷикистон. Комрон Каликов буд, вай ҳам паҳлавони хуб аст, ноҳияи Ёмон. бо сеюм паҳлавон Ҳаким, номаш дар хотирам ҳаст, Ҳаким, ва насабша насабашро фаромӯш кардед. бо Беҳрӯз Хоҷазода дар ҷоми пойтахт соли 2019 дар он ҷо як партофт шумо нишон додед ва он партофт метавонист сабаби пирӯзии шумо
дар ҳамон мусобиқа гардад, аммо ба назар гирифта нашуд бо қарори доварон. Вобаста ба ҳамин чӣ ақида доред? дар майдон вазифаи мо гӯштин гирифтан аст. Кори довару ки прасока метияд наметияд, яъне партофро ба нафи шумо мегӯянд намегӯянд, ин вазифаи доварон. вазифаи доварон аст. Яъне ки шумо вобаста ба ин ягон норӯзигӣ надоштед. Не. ҳар қароре ки доварон баровардан шумо розӣ будед. Бале. хуб, фикр мекунам бинандагони азиз ки ин ҳам як хислати хуби паҳлавонӣ бояд бошад. Яъне ки ҳар қароре ки довар мебарорад дар майдон вай албатта ки одилона аст ва аз чанд паҳлу фикр мекунам ки ба назар гирифта мешавад. ҳақназар, бигӯед ки дар ҳамин корномаи варзишии шумо иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз кай шурӯъ шуд? ман баъд аз ҳамин фозмоиё ки ба ҳамин паҳлавонҳои номи Тоҷикистон рақобат кардам, баъд даъват шудам ба мусобиқаҳои берун аз Тоҷикистон. аввалин мусобиқае ки ман иштирок кардам, мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Ӯзбекистон, шаҳри Бухоро шуд. Дар он ҷо 21 давлат иштирок кард аз намуди гӯштини кураш, ки ба гӯштини миллии тоҷикии худамон бисёр монанд аст. ҳамин кимално фарқ мекунад, тамом дига ҳама усулҳо яканд. ман дар он ҷо иштирок кардам, 21 давлат дар он ҷо иштирок кардам. дар он мусобиқа ман сазовори ҷои сеюм шудам. баъд аз давлати Ӯзбекистон баргаштам ба Тоҷикистон, дар ин ҷо тамринҳои худро зиёд кардам ва ба чемпионати ҷаҳон омодагӣ дидам. дар давлати Корея, шаҳри Сеул, дар он ҷо чемпионати ҷаҳон шуд. 74 давлат иштирок кард. дар он ҷо сазовори ҷои сеюм шудам дар чемпионати ҷаҳон. хуб, инҷо аз мусобиқаҳои байналмилалӣ гуфтем. як чизи дигарро мехостам аз шумо бипурсам ки оё дар дастаи мунтахаб оид ба гӯштини дзюдо шумо шомил шудаед? аввал чемпионати Тоҷикистон мақсад ғолиб шудам, ҷои аввал шудам дар вазни 81 кило. баъд аввалин мусобиқае ки аз дзюдо иштирок кардам, ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буд. дар он ҷо сазовори ҷои дуюм шудам. баъд ба мусобиқаи Гранд Слам Абу-Даби, дар он ҷо иштирок кардам. баъд Гранд Слам Дюссельдорф, боз дар он ҷо рафта иштирок кардам дар мусобиқаҳои гӯштини дзюдо. бояд бигӯям ки 2 сол мешавад ки таҳти роҳбарии Азамшор Расулов машқ мекунам. тӯли 2 соли охир? 2 соли охир. хуб, шумо гуфтед ки ман аз синни 14-15 солагӣ тамрина оғоз кардам. хуб, акнун бигӯед ки мураббии аввали шумо кӣ буд вақте ки 2 соли охир шумо назди ин кас тамрин мекунед? аввалин устодам ин Суннатрол Расулов буд, бародари Азамшор Расулов. дар ҳамин сафарбар шудани шумо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ касе шуморо дастгирӣ мекунад? бале, дастгирӣ мекунад. ҳамин соҳибкорони шаҳри Ҳисор, оилаи Сатторовҳо, акаи Даврон, акаи Баҳром, ҳама ҳамин мусобиқаҳое ки берун аз Тоҷикистон ман иштирок мекунам, мақсад дастгирӣ мекунам. мо дар мусобиқаи куштине ки дар ҳамин шаҳри Ҳисор шуд иштирок доштем ва аз ҳунарнамоии шумо ҳам огаҳ шудем. рақиби шумо Фарҳодов Раҳматулло буд. бале, рақиби аввали шумо вобаста ба ҳамин чизе бигӯед? бале, дар ҳамин шаҳри Ҳисор гӯштини миллӣ баргузор гардид дар деҳаи Лолагӣ. дар он ҷо мо рафтем иштирок кардем. аввалин ҳарифи ман Фарҳодов Раҳматулло буд, ки вай ҳам варзишгари хуб аст, дар ҳамин чемпиони Осиё аст аз намуди гӯштини дзюдо. аввалин ҳарифи ман ҳамин буд, вале ман пирӯз шудам, ба вай дастболо шудам. хуб, вақте ки шумо бо Раҳматулло дастболо гардидед, бародари ӯ ки фикр мекунам вазнаш ҳам аз шумо зиёдтар аст, бисёр хостори он шуд ки ба майдон барояд ва шуморо мағлуб кунад. агар ба қавли мардум мегӯем аз пушти додараш ба майдон баромад. ҳамин ҷо шумо чӣ эҳсос доштед ва чӣ мақсад гузоштед пеши худ ки бо он рақобат намудед? баъд аз он ки ман Раҳматуллоро шикаст додам, бародари он Муҳаммад Фарҳодов ба майдон баромад аз пушти бародараш ки бо ман озмоӣ кунад. вай ҳам паҳлавони хуб аст. дар ҳамин соли 2019 чемпиони Тоҷикистон аст дар вазни 100 килограмм. аммо ман бо вай озмоӣ кардам ва пеш худам мақсад гузоштам ки ман бояд дастболо шавам. лекин ба ҳамин кора кардам. фикр мекунам вақте ки тамоми майдон ҳақназар гуфта фарёд мезанад, шумо бояд дар он ҷо пирӯз шавед. майдони худамон буд ки бояд пирӯзӣ ба даст берем.
дар ҳамин сол дар маъракаҳои гӯштингирие ки бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз гузаронида шуд, чӣ гуна ширкат доштед ва кадом натиҷаҳо насиби шумо шуд? бале ман дар бисёр мусобиқаҳое ки дар ҳамин ҷашни наврӯз баргузор гардид дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардам. Аз миёни ҳамаи ҳамин барои ман беҳтарин натиҷа дар ҳамин гӯштини Абдураҳмони Ҷомӣ шуд ки дар он ҷо ман соҳиби шоҳрҷоиза гаштам. дар ҳамин мусобиқа гуфтед натиҷаи беҳтаринро ба даст овардед. Бигӯед ки рақибони шумо кӣ буданд дар ин ҷо? дар ин мусобиқа ман дар вазни то 90 кило баромад кардам. Мин рақибҳои ман варзишгари Монголия Фишник Баяр буд ки ман онро шикаст додам ва бо Комрон Карликов мубориза бурдам, вай ҳам шикаст додам. Исроил Раҳимов вай ҳам дар ҳамин соли 2019 чемпиони Тоҷикистон аст дар вазни то 90 кило. вайро ҳам шикаст додам, сазовори шоҳрҷоиза гаштам. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки ҳамсуҳбати мо буданд дар барномаи як рӯзи варзишгар Ҳақназар Назаров. чизе ки ба мо ҳангоми сабт аҷиб афтод, ин тамрини пас аз иштирок дар маъракаи гӯштингирӣ буд ва пас аз суҳбат бо устоди Ҳақназар фаҳмидем ки ин амалҳо ба хотири иҷрои меъёри тамринӣ барои ӯ пешбинишуда мебошад. инчунин мо аз Азизшоҳ Расулов вобаста ба муваффақиятҳои якбораи Ҳақназар сар аз наврӯзи соли сипарӣ гардида пурсидем ва эшон чунин баён кард. тақрибан 6-7 моҳ пеш аз ҳамин наврӯзи байналмилалӣ соли 2019 мо ҳамроҳи Ҳақназар Назаров дигар ҳамин варзишгарони шаҳри Ҳисор якҷоя тамринои вазбин мегзарондем ки ҳатто ҳолатҳоеш мешид ки ҳамин Ҳақназар Назаров дигар спортсменҳо мехостанд ки даст бикашанд ҳамин мушкилиҳо, лекин мо оё бо рӯҳия дода чӣ мекардем ки давом битем фоидаша мебинед вақти наврӯз. дар ҳақиқат ҳамин тамринҳо ва ҳамин мушкилиҳое ки гузашт иро дастбаланд кард Ҳақназар Назаровро ки ба қаҳрамонои Тоҷикистон дастбаланд шуд. одатан Ҳақназар ҳангоми гӯштингирӣ аз усули ҳаллукимиёни по ё ба ибораи ҷопонӣ учимата кор мебарад ва ин усулро калиди муваффақияти ӯ низ меномад. чӣ тавр Ҳақназар усули мазкурро силоҳи асосии муваффақиятҳояш кард? ин усулро устод Монсунатулло Расулов ки омӯхтагӣ аст ба ҳамин Назаров Ҳақназар худам шавқ дошт ба ҳамин приём ки бисёртар кӯшиш мекард ки ба ҳамин приём ба ҳамин усул афтонад ҳарифони худро. ай болои ҳамин кор карда бисёртар кор кардем ҳамин усуле ки ҳамин иҷро мекард тезтар шуд, суръаташ тез шуд. ай ҳамин ҳисоб бисёр ба ҳамин усули ҳалли кимобайн дастболо мешавад ба рақибони худ. дар охири рӯз мо ҳамроҳ бо қаҳрамони барнома дар майдони қалъаи Ҳисор ки барои аспсавории сайргарон пешбинӣ шуда аст, аспсаворӣ намудем. зеро дар саҳифаи имрӯзаи рӯзномаи Ҳақназар аспсаворӣ қайд шуда буд ва мо ҳам дар ин кор ӯро ҳамраҳӣ намудем. чун аспсаворӣ нуқтаи ниҳоии нақшаи якрӯзаи қаҳрамони барнома буд, мо ҳам пас аз аспсаворӣ ба сабти барномаи худ нуқта гузоштем.